Борис Ярошевич, мудири дафтари Осиёи Марказии Иттиҳодияи Аврупо, дар посух ба номаи Кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонҳо ва зиндониёни сиёсӣ дар Тоҷикистон изҳор доштааст, ки ҳуқуқи инсон ва ҷилавгирӣ аз шиканҷа яке аз бахшҳои аслии ҳамкории Иттиҳодияи Аврупо бо Тоҷикистон буда, ин масоил дар суҳбатҳои рӯ ба рӯ ҳамеша мавриди баррасӣ қарор мегиранд. Мудири дафтари Осиёи Марказии Иттиҳодияи Аврупо дар посух ба номаи Кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонҳо ва зиндониёни сиёсӣ дар Тоҷикистон таъкид карда гуфтааст: мо аз ҳукумати Тоҷикистон даъват ба амал меоварем, ки ислоҳот дар бахши ҳуқуқи инсон ва ҷилавгирӣ аз шиканҷаи боздоштшудаҳоро ҳарчи зудтар ба иҷро дароварад. Дар ин бора раҳбари Кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонҳо ва зиндониёни сиёсӣ дар Тоҷикистон ба Паём хабар дод. Кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонон ва зиндониёни сиёсӣ чанд рӯз қабл як номае ба дафтари марказии Иттиҳоди Аврупо ирсол намуд ва дар он нома мо аз сарони Иттиҳоди Аврупо дархост кардем, ки дар қазияи зиндониёни сиёсии Тоҷикистон, ки имрӯзҳо зиндониёни сиёсии мо дар зиндонҳои Тоҷикистон аз тарафи мақомотҳои қудратии Тоҷикистон ва кормандони зиндонҳои Тоҷикистон мавриди озору шиканҷа ва азият қарор мегиранд, бетараф набошад. Мудири дафтари Осиёи Марказии Иттиҳоди Аврупо Борис Ярошевич ба номаи мо ҷавоб фиристоданд ва он кас изҳор доштанд, ки ҳуқуқи инсон ва ҷилавгирӣ аз шиканҷа яке аз бахшҳои асосии Иттиҳоди Аврупо буда, ин масоил ҳамеша дар суҳбатҳои рӯпарӯ бо мақомоти Тоҷикистон мавриди баҳс қарор мегиранд. Ва он кас изҳор доштанд ва дар ҷавоби нома гуфтанд, ки ҳамеша мо аз кишвари Тоҷикистон, аз мақомоти Тоҷикистон дархост кардем ва дархост мекунем, ки дар масоили зиндониёни сиёсӣ аз диди инсонӣ назар кунанд. Набояд зиндониёни бегуноҳ мавриди озору шиканҷа қарор бигиранд ва мо ҳатман ба кишвари Тоҷикистон номаи ирсол хоҳем кард ва аз ҳукумати Тоҷикистон дархост мекунем, ки зиндониёни бегуноҳ ҳатман озод шавад ва озору шиканҷаву азият набояд барои зиндониён қарор бигирад. Ва изҳор доштанд, ҳамчунин онҳо, он кас изҳор доштанд, ки Иттиҳоди Аврупо ҳамеша бо созмонҳои ҳуқуқи башар дар робита ва ҳамкорӣ, омодаи ҳамкорӣ аст ва ҳамчунин бо Кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонон ва зиндониёни сиёсӣ омода аст, ки ҳамкориҳои судманд ба роҳ бимонад. Ярошевич дар ҳоле ба номаи Кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонҳо ва зиндониёни сиёсӣ посух менависад, ки чанде пеш масъалаи мавриди шиканҷа қарор гирифтани яке аз зиндониёни сиёсӣ дубора мавриди таваҷҷӯҳи расонаҳо қарор гирифт. Маҳмадалӣ Ҳаид, муовини раҳбари Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва зиндонии сиёсии тоҷик, 2 моҳ мешавад, ки аз тахти хоб ва радиои худ маҳрум буда, ба илова мавриди шиканҷаи равонӣ ва ҷисмӣ қарор гирифтааст. Савринисо Ҷураева, ҳамсари ҷаноби Муҳаммадалӣ Ҳаид, мегӯяд, ки баъд аз 6 моҳи интизорӣ дигарбора ҳаққи дидор бо шавҳараш фаро расид, ки чун одат 2 соат пушти шиша гуфтугӯ кард. Ба гуфтаи хонум Ҷураева, масъулони боздоштгоҳи рақами 1 ҳамвора шавҳарашро зери шиканҷа қарор дода, дастрасии ӯ ба табобат ва доруҳояшро манъ кардаанд.